ман дар дарс будам, дар университет будам, дар хона хоб будам, онҳо метавонистанд соатҳои 3 шаб ба ман занг зананд. Тобистон буд, 1 сол пеш, ман дар хонаи апам будам. Яке ба ман смс омад, паёмад, ки ба ман дар карта 200 сомон омад. Ба телефон занг заданд, ман телефонро бардоштам. Номер тоҷикӣ буд. Забони тоҷикӣ кӯчагӣ амхе буд, гап мезаданд. Овози мардаке буд, ки ба ман мегуфта, ки пуламро обратно баргардонед. Не ки дар номери ман не, я номери дигар равон кардан, мисол дар мин номер партоятои маблаға. Ман ба падарам занг задам, гуфтам ҳамхе кор шудааст. Падарам занг зада, онҳо суҳбат карда буд. Онҳо гуфтанд ин пул ба мо лозим аст, барои дору хариданӣ будем. Вақте ки падарам ба онҳо гап мезад, медид, ки одами шубҳанок нест. Ҳамон номере ки ба ман пул гузаронда буд, ба ҳамон номер обратно пулашонро мегузаронд. ин ҳолат хеле бисёр шудагӣ. Номерҳо асосан номерҳои тоҷикӣ буданд. Номери русӣ ба фикрам як бор буд, лекин ваям ҳамхе гум шуд, нест шуд. Ман дигар намедонам вай куҷо шуд. Онҳо дар WhatsApp менавистанд ба ман, дар Viber вақтҳои истифода мебурдам менавистанд, Telegram. Ман ҳама функсияе ки мисол одамро бо номери телефон ёфтанд хомӯш мекардам, лекин онҳо чӣ хел наметонам меёфтанд, менавистанд. Ман дар дарс будам, дар университет будам, дар хона хоб будам, онҳо метавонистанд соатҳои 3 шаб ба ман занг зананд, хато карданд. Гӯё ки ҳолатҳое ки шахси ношинос ба шумо пул гузаронида хоҳиш кунад, ки онро ба ҳамёни дигар интиқол диҳед, кам нестанд. ин ҳолатҳо дар баъзе вақт метавонад халобӣ бошад ва халобон ба ин тариқ метавонанд пулҳои шуморо аз худ кунанд ё шуморо ба ягон мушкилоти ҷиддӣ ворид намоянд. дар ин гуна ҳолатҳо шумо бояд ба бонк муроҷиат кунед, то ба доми халобон наафтед. аз аввалин боре ки онҳо сар кардан партофтан, ман уже ҳис кардам, ки чизе дар ин ҷо ҳаст. Ҳамин чизро ман хонда будам дар интернет ва ҳар барномаҳо, видеоҳо дар YouTube, Instagram, TikTok медидам, ки одаморо чӣ фиреб мекарданд. Уже мефаҳмидам, ки ин кори бад аст. Барои ҳамин ба шумо тавсия медиҳам, ки ҳангоме ки ин корҳо бо шумо мешаванд, шумо аввалан ба банк муроҷиат кунед ё ба ягон одами калонсол, то ки онҳо ин корро ҳал кунанд.